Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қабули ҳуҷҷатҳо барои таҳсил дар муассисаҳои олии Федератсияи Русия оғоз ёфта, он бо ташкили намоишгоҳи таълимии донишгоҳҳои Русия санаи 24 октябр дар шаҳри Душанбе ва санаи 27 октябр дар хонаи рус воқеъ дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Дар ярмарка намоишгоҳи 13-уми байналмилалии маориф Русия Тоҷикистон 2025 беш аз 30 муассисаҳои олии Русия ширкат карданд. Ин чорабинии муҳими соҳаи маорифи байни ду кишвар, ки хатмкунандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи онро гирд овард, аз ҷониби роҳбари намояндагии Россотрудничества дар Тоҷикистон Андрей Патрушев ифтитоҳ ёфт. Андрей Патрушев изҳор дошт, ки дар доираи шартномаҳои байнидавлатӣ ва ҳамкориҳои мутақобилан судманди Ҳукумати Федератсияи Русия ва Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои донишҷӯён дар донишгоҳҳои Русия тамоми шароити зарурии таҳсил ва будубош фароҳам оварда шудааст. Довталабон ҳадди ақал ду имконияти воқеӣ барои дохил шудан ба донишгоҳҳои Русияро доранд, яъне тавассути квотаи муқарраркардаи ҳукумати Русия ва тавассути қабули мустақим ба донишгоҳҳои интихобкардаашон. Барои омӯзиши забони русӣ бошад, ҳамаи имкониятҳо фароҳам оварда мешавад. Юлия Мишенина, Томский государственный университет. Я представляю платформу на русском. Это ресурс, где может абсолютно любой житель Таджикистана изучать русский язык. Это бесплатно. У нас представлены на платформе 4 курса: русский язык для жизни, начинающий и продолжающий, русский язык для обучения в университете и русский язык для работы. Бояд тазаккур дод, ки барои довталабони Тоҷикистон дар донишгоҳҳои Русия 1000 ҷой ҷудо карда шудааст. Қабули довталабон дар доираи квотаи ҳукумати Русия барои соли хониши 2026-2027 сурат мегирад. Меня зовут Санникова Екатерина, я представляю Сибирский государственный медицинский университет. Это город Томск, это студенческий город России, в котором работает не только медвуз, но и еще 5 крупных федеральных университетов. Здесь на выставке я как раз рассказываю ребятам про разные медицинские специальности и про поступление в наш университет. Поступить можно разными способами, можно поступить по линии Россотрудничества, по квоте правительства на бюджетные места, и можно поступать к нам по прямому набору в наш университет. Если ребята выбирают второй путь, то им нужно сдать 3 экзамена: химия, биология и русский язык. Сделать это можно все в дистанционном формате, так же, как и подать документы. Для граждан Таджикистана есть возможность поступать на бюджетные места, и они у нас есть, и ребят у нас ежегодно поступает более 20 человек, в том числе из Худжанда. Ҳамкорӣ дар соҳаи маориф як самти муҳими стратегии робитаҳои байни ду кишварро ташкил медиҳад. Намоишгоҳ ярмаркаи байналмилалии маориф Россия Тоҷикистон 2025 бошад, имкон медиҳад, ки мактаббачагон, донишҷӯён ва волидони онҳо дар он иштирок карда, бо барномаҳои таълимии донишгоҳҳои пешсафи Русия шинос шаванд, бо намояндагони донишгоҳҳои дар ин намоишгоҳ иштироккунанда роҷеъ ба таҳсил ва шароити зист дар хобгоҳҳо маълумоти зарурӣ ва машварат гиранд. Ба қайдгирӣ ва ҳуҷҷатсупории довталабон то санаи 15 декабр идома ёфта, имтиҳоноти қабул бошад, аз охири моҳи январи соли 2026 оғоз мегарданд.